зан гиёхир эй садои дуриҳо, эй садои шодиҳои шӯриҳо. азизон, дар ин ҳафта дарсҳо дар муассисаҳои таълимӣ ба анҷом расиданд ва хонандагону донишҷӯён ба таътили тобистона баромаданд. албатта мо хонандагони дигарро боз дар моҳи сентябр мулоқот мекунем, аммо барои хонандагони синфҳои 11 ин манзара ба таври умрбод аз зиндагиашон меравад. ба гуфтаи роҳбарони синф акнун онҳоро ба шоҳроҳи зиндагӣ гусел мекунанд. бале, дарки ин мафҳумҳо барои он хатмкунандагоне ки барои хондан ба мактаб мерафтанд ё бо дӯстони мактабиашон унс гирифта буданд ё лоақал барои ошиқон бисёр дарднок аст. вале онҳо дар миёни худ боз ҳамсинфе доранд ки фикр мекарданд мактаб мисли кӯҳе дар пушташон бор асту баъди занги охир онҳо тамоман сабук мешаванд. хатмкунандагони азиз, шахсан ман қариб 10 сол мешавад ки мактабро хатм кардам. дар ҳар ҷое ки баъдан хондаму кор кардам дӯстони зиёдеро ҳоло ҷамъ овардам, аммо ҳанӯз ҳам хумори мактабу лаҳзаҳои ширини бачагӣ аз ёдам намеравад. ҳоло ман ба шумо суҳбат дораму он ҳама давидану шӯхиҳо, лат хӯрдан аз муаллимону бардоштани курсӣ то интиҳои дарс ва ҳама шириниҳои дигар дар пеши назарам омада истоданд. аҷоибаш он ки мо дар давраи мактабӣ гӯё хело баномус будем ва пайваста барои муҳофизати духтарони гурӯҳ дар ҷангу ҷидол будем. акнун духтарҳо бояд бидонед ки баъд аз хатми мактаб дигар касе мисли ҳамсинфатон ба шумо дӯсти вафодор ва ёри воқеӣ шояд нашавад. дар давраи мактабӣ ман фикр мекунам ду чиз аз ҳама муҳим буд ки ба истилоҳ тақдири моро ҳал мекард. яке дафтари синфӣ ё ҳамон журнал ва дигаре рӯзнома. ва оё шумо медонед ки ба ифтихори занги охир дар яке аз мактабҳо хатмкунандагон шириние дар шакли ҳамон журнал омода кардаанд. корбарони зиёди шабакаҳои иҷтимоӣ аз ин чиз хушашон омадаасту ба ин идея баҳои баланд додаанд. бояд бигӯям ки воқеан садои занги охир ин садои дуриҳост, зеро баъд аз хатми мактаб дигар шумо он эҳсосоти рафтан ба мактабро аз даст медиҳед, ҳатто дӯстонатонро дигар камтар мебинед ва сарҷам шуданатон бисёр мушкил мешавад. вале дар ин миён ҳастанд гурӯҳи ҳамсинфон ё ҳамкурсон ки пайваста аз ҳоли ҳам бохабар ҳастанду гоҳ-гоҳе сарҷам мешаванд. барои мисол дар яке аз мактабҳои ӯзбекистон гурӯҳе ҷамъ омаданд ки аз хатми мактабашон 40 сол гузашта буд, вале онҳо пароканда нашуданд. дар наворид дида мешавад ки ин хатмкунандагон ба ҳамон мактабашон рафта мисли 40 соли қабл занги камолот ташкил кардаанд. бале, мактаб тамом шуда, лекин таҳсил бояд идома ёбад. аниқтараш барои хатмкунандагон боз як дунёи дигар дар пеш аст, давраи донишҷӯӣ. ман аз таҷрибаам мегӯям ки дар он муддате донишҷӯӣ чӣ азобу машаққатҳоро накашидаам, вале бо вуҷуди ин бисёр давраи зеборо дидаам. аз ин рӯ хатмкунандагон беҳтараш ба имтиҳонҳои дохилшавӣ сахт тайёрӣ бубинед то унвони донишҷӯиро соҳиб гардед ва худатон баъдан мебинед ки дунёи донишҷӯиерам аҷаб дунёи зебо аст. истед, бо китобро дар зери сар мондан ҳарфҳо ба маънаи шумо намедароянд. барои ҳамин ягона роҳ ин хондан аст. хатмкунандагони азиз, мо барои шумо дар ин шоҳроҳ ва дар ин мактаби зиндагӣ масири ҳамвору фатҳи қуллаҳои муродро таманно мекунем.
бале, мушкил аст дурӣ аз он дӯсте ки қариб 11 сол ҳар рӯз бо шумо буд. Чӣ дар вақти ханда ва чӣ дар вақти ашк рехтан ба ӯ такя мекардед. Мушкил аст дурӣ аз он дугонае ки ҳамдарди шумо буду бо ҳам сирҳои ногуфтаро мекушодед. Як лаҳза тасаввур кунед ки шумо чӣ гуна ба синфи як рафтед, ҳоло дигар мактабро хатм кардед. Гӯё ин 11 сол мисли 11 рӯз буд. Шумо мисли ҳамон донаҳое гаштед ки ба ҳар сӯй мепошанд. Яке неш мезанад то дубора сарсабз гардад, вале дигаре дар зери санги сахти зиндагӣ мехушкад. Барои ҳамин, агар то имрӯз ба қадри ҳам расидаед, хуш ба ҳолатон, варна шитобед, то дер накунед.